Дуруд дӯстон, билохира амалӣ шуд. Килиан Мбаппе ахиран бозингари Реал Мадрид мегардад. бисёре аз мухлисон ин хабарро бесаброна интизор буданд ва ба ҳамин хотир мо ин мавзӯъро имрӯз дар навори худ ҷой додем. зери ин навор ба таври максималӣ лайк гузоред то боз мавзӯъҳои ҷолибро пайдо карда манзури шумо гардонем. Обуначиёни футбародарон ба 50 000 наздик аст. ҳатман ки обуна шуданро фаромӯш насозед. мо бошад шурӯъ мекунем. дӯстон, навори мо бо дастгирии ширкати Ягикс омода шудааст. рақобатҳои футболӣ ва дигар навъи варзишро бо хизматрасониҳо ва коэффициентҳои баланди ширкати Ягикс боз ҳам ҷолибтар гардонед. он ҷо регистрация осон буда пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё бароятон дастрас мебошад. ана барои обуначиёни канали футбародарон бошад иқдоми махсус омода намудаанд ки дар аввалин пардохт бо промокоди тачфут ба ҳисоби шумо то $100 бонус дода мешавад. силкаи заруриро дар комментария мегузорем. ба ҳама муваффақият. ҳикояи гузариши Мбаппе ба Реал Мадрид муддати дароз аст ки вирди забонҳо мегардад ва хушбахтона он ба анҷоми мантиқии худ наздик аст. чанд рӯз пеш баъди бозии Реал Мадрид бо Хетафе, президенти даста Флорентино Перес мураббиёни дастаро аз омадани Килиан Мбаппе огаҳ кардааст. ин маълумотро баъзе аз бозингарони Реал ҳам шунидаанд. гуфта мешавад ки бошгоҳ ин хабарро бо хушҳолӣ қабул кардааст ва чунон ба назар мерасад ки роҳбарияти дастаи шоҳона атрофи Мбаппе, Винисиус ва Беллингем ҳайат сохтан мехоҳанд. ба ҳамин хотир ягоне аз ситораҳои даста фурӯхта намешавад. худи Винисиус ҳам ба хабарҳои гузариши Мбаппе ба Реал Мадрид ҳатто лайк мондааст ва нишон медиҳад ки он низ бесаброна ин трансферро интизор аст. дар асл Мбапперо дар Реал Мадрид ҳатто тобистони гузашта интизор буданд, вале роҳбарияти даста оқилона амал карданд. онҳо анҷоми шартномаи бозингарро бо ПСЖ интизор шуданд ва бо ҳар восита Мбапперо розӣ кунониданд ки тамдиди ҳамкорӣ накунад. ҳамин хел онҳо минимум 100 миллион евро захира карданд, чун ба парижиҳо маблағе пардохт нахоҳанд кард. Килиан ҳамчун агенти озод меояд ва он пулҳо эҳтимолан барои бонусу маоши футболбоз сарф карда мешавад. ҳама фоида дид ба ҷуз ПСЖ. онҳо умед доштанд ки Килианро нигоҳ медоранд ва акнун фаъолона ҷойгузини Мбапперо мекунанд. эҳтимолан ҳамлагари Милан Рафаэл Леао ба ҷои ӯ даъват мешавад. агар ба хабарҳо рӯй орем, Мбаппе 100% тобистон бозингари Реал Мадрид мешавад. инро ҳатто мураббиёни дастаи парижӣ низ қайд мекунанд. ба саволи рӯзноманигорон сармураббии парижиҳо Луис Энрике чунин ҷавоб додааст ки Мбаппе ба мо чизе оиди ояндааш нагуфтааст. даста беҳуда ба ин ҳамлагар эҳтиёҷ надорад. сараввал Неймар ва Месси тарки даста кардаанд. акнун бошад Килиан ҳам аз бошгоҳ меравад. рӯзномаи испании Марка менависад ки Мбаппе аллакай шартномаи пешакии 5-сола бо Реал Мадрид ба имзо расонидааст ва ба даста тобистон баъди анҷоми шартномааш бо ПСЖ ҳамроҳ мешавад. яке аз шартҳои ҳатмии Килиан он будааст ки ӯро барои иштирок дар бозиҳои олимпӣ иҷозат диҳанд. ӯ мехоҳад дар ҳайати мунтахабаш он ҷо баромад кунад. барои ин бошад иҷозаи даста муҳим аст. бояд қайд кунем ки Мбаппе аз баланд бардоштани маошаш дар ПСЖ даст кашид ва акнун тибқи шартномаи нав бо Реал Мадрид дар Испания 2 маротиба камтар маош мегирад. ба назар хоҳиши бозӣ дар сафи мадридиҳо хело зиёд шудааст, агар аз чунин маблағ ҳам рӯй гардонида бошад. илова бар ин ӯ аз 100 миллион евро бонус барои содиқ будан низ рӯй гардонидааст. худи Мбаппе бошад эҳтимолан ба зудӣ ин гузаришро шарҳ хоҳад дод. ба ҳамин навори имрӯзаи мо ба анҷом мерасад. лайк зери ин навор гузоштанро фаромӯш насозед. агар интизори гузариши Мбаппе ба Реал Мадрид бошед, пас ҳатман обуна шавед ва хабарҳоро сари вақт аз канали футбародарон фаҳмед.